ассалому алайкум дӯстони азиз, шабтон бахайр боша. Бар шумо саломатии хоҳон ҳастам. имрӯз шанбе 15 феврал. $100 баробар ба 1087 сомону 20 дирам ва инчунин 100 евро баробар ба 1191 сомонӣ. дӯстони азиз, бародарону хоҳарон, аз шумо хоҳиш мекунам дар видео лайк монен, ба канали мо тугмачаи подписатсияро зер кунен ва аз наворҳои нави мо бохабар бошен. раҳмат барои дастгирӣ. худованд аз шумо розӣ бошад. ва 1000 рубли русӣ бо курси имрӯза ба 117 сомону 20 дирам бо тариқи Коммерсбанк баробар шуд. дӯстон, ноумед намешавем, чӣ қадar ки ваъда додем, минбаъд курси рубл боло мешавад. дӯстони азиз, айни замон тафтиш кардани шиносномаи хориҷӣ, яъне ки загранпаспорт, хеле душвор шудааст ва нархҳои гуногун. албатта ин ҳама бар шумо маълум аст. пас мо ин бародарро бар шумо пешниҳод мекунем ки бо нархи арзон, яъне ки 700 рубл шиносномаи шуморо тафтиш карда медиҳад бо тариқи ФМС ва МВД ва судебни задоҷенос, штраф дар МВД, патент дар база МВД ва дигару дигар, ва ба саволҳои шумо ҷавоб медиҳад. шумо метавонед аз номи шабакаи мо салом гӯед ва бемалол ҳуҷҷатҳои худро тафтиш кунед. бар шумо барори кор хоҳон ҳастем.